салом алейкум ба ҳама дӯстони ман. Боз як паспорти дига пайдо шудааст. Як паспорта ёфтиам аз бародармон мебошад ки мана расмаш дар ҳамин ҷо мондагӣ, ному фамилияш навистагӣ, соли таваллудаш. Кадоме мешиносаш, марҳамат ба он бародар занг зана, биёя аин бародаре ки номаш дар болои экран гузоштагӣ, аин бародар бигира. Ва кадоме ки намешиносанд ин бародарора, на инаша мешиносанд, на мақсад соҳиби паспорта, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки ҳамин видеоро просто поделиться кунед дар сайтҳои интернетон ки ҳамин бародаро биёванд ҳуҷҷатошона. боз плюси ин мо номерои худмонро дар описания видео мемонем ё ки дар ҳамн болои видео менависем. Марҳамат, касе ки чизе гум мекунад, касе ки чизе пайдо мекунад, марҳамат метавонед ба мо муроҷиат кунед. ҳозир ба воситаи ҳамин интернет мардум кӯшиш мекунанд ки пайдо намоянд. рӯз як бародарро мо гузоштем, паспортша ёфтам ва гуфтанд ки 15 000 мети паспорта мегирӣ. вақте ки смс нависа ин бародар дар милисахона додааст, паспортча рафтан гирифтан доданд. лекин бародарам ягон сум дар шоти ҳамн одам ёфтагӣ нагзарондааст. хуб мешид ки 1-2 000 майли паспортча гирифт, 1-2 000 мегзарон, беҳад хуб мешид. барои ки вақте паспорти шуморо меёванд, кадом миллати набошад, мегӯянд ки проблема мешава, милисада метавон гуфта, мегиранд, медаронанд, мепартоянд, ё ки просто мепартоянд, кордор намешаванд. ба ҳамин хотир бародарони азиз, ҳар коре ки барои шумо мекунанд, ҳар коре ки шумо мекунед барои касе дигар, ҳар як чиз ба худаш қадр қимат дорад. ҳар як кас мақсад рискат мекунад. ҳуҷҷати як каса ёфта додан кори осон нест. аммо ҳам бародаро рискат мекунанд, ба мо мефиристонанд, мисол ки навор ки бародарам меорда дасти мо, ай намехоҳем мардуми мақсад тоҷик аст, дар шаҳри ғарибӣ бепаспорт кин аст, дар ин давоми гуфти гапу касалиҳои карантинӣ. ба ҳамин хотир бародарони азиз, шумо кӯшиш кунед, ғайрат кунед ки якдигарро дастгирӣ кунед. наметавонед, намешиноседшон, просто ҳамин видеоро як лайк монед гирем, партоем, паҳн кунем, чун пайдо мешавад. шахсан барои ман бошад, шумо ҳеҷ кор накунед. канали ман бемақсад шумоам, баъзе аз шумо. ҳамин канал иншоалло ки пеш меравад, барои ки тамоми видео ҳастад дар ин дорам. бародарони бисёре ҳастанд ки мақсад ҳурмат эҳтиром мекунанд, моро тамошо мекунанд видеомон. лекин бародарое ки нав дар омадан тамошо кардесан, мисол якум бор медароянд, хоҳиш мекунем ки ҳам подписатсия кунанд, ҳам ҳамин наворҳоро паҳн кунем ба дигаро ки бародарони худмонанд ҳамин ҳуҷҷатҳоро пайдо намоянд. худо нигаҳбонтон бошад. агар шумо ягон чи гум карда бошед, марҳамат муроҷиат кунед. мо шабонарӯз дар хизмати шумо, танҳо дар WhatsApp нависем. 24 соат занг назанед, дар WhatsApp ҳам занг назанед ки намебардорам. фақат нависен, аввал проблемонро нависен, аввал ягон чи гум кунед, ягон чи пайдо кунед, аввал нависен, баъд метавонед ки мақсад ман худам занг занам, ҳамсуҳбат шавем. худо нигаҳбонтон бошад бародарони азиз, то боздид.